ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 14 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдом мекунем ки 3 заминуш аз шаҳри Душанбе ҳастае ки пешкаши шумо мегардонем. Бардони азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира курай мо дар видеои оянда пешкашдом мекунем. агар шумо хел хонаи фурӯшӣ ё ки квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дошта бошад, метавонед ки дар номерои имо ё ки WhatsApp рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 153 сомони 20 дирам. ай шумо хоҳиш мекунам дӯстони азиз, агар имконият дошта бошед, ҳамин видеонавори моро силкаша дар имотон падлиса кунед, хеле кори беҳтаре мешид. дар комментаре нависем фикротона ва лайкотон назарен. дӯстони азиз, хонаҳои гуфтагитон обязательно мемонем. якм замини фурӯшӣ. якм замини фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки дар колхози Россия, кадоме ки медонад 17 сотиқ заминае ки бо як тайга бассейн дорад ва як тайга беседка дорад ки гирдуш маҳкам ҳастае ки дар наздикиш масҷиди ҷумъанамоз ҳастае, гуфтага ки масҷиди эмоми аъзам гуфтага. ҳамин хел дӯстони азиз, дар қарабиш остановка маршруткаи лабои намуд тараф ҳастае, гуфтага поликлиника наздик дай, мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикиша. дӯстони азиз, ки ҷош ҷои беҳтарина, гуфтага соҳибшон ки фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ ки 17 сотиқ замина ки беседка ва бассейн кардага ҳастае ки метавонед ки фақат хонатона андозед. рақамошон дар поёни видео метавонед дига маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз ҳастае ки дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. 12 сотиқ заминае ки 4 дар хона андохтага, дар дурунуш калидор ошхона дорад ки дар инҷа об свет ҳастае. бардони азиз, проекти ошхона ҳамашам кашидага ҳастае ки хай дига маълумоти пурраша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мекунем, фақат одамои харидор бошад савдо мекунем. гуфтага хона коробка фақат дар тирезаша мечаспонен, як шикатор мекунен, рангу бор медароен, зиндагӣ мекунен. агар ки харидор бошад метавонед ки маълумоти бештарша айхчон гирен. марҳамат, мо бошад навора давом медиҳем. сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе дар пеши корвон фирдавсӣ қарор дорад ки дар роҳи рӯдаки ҳисор қурған роҳи мерафтагӣ ҳастае ки яъне ки дар ҳамон роҳ, дар лави роҳ дар кардагӣ ҳастае ки сини терминал мешавад. духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошина қарор дорад. 49 квадратный метрае ки коробка бе ремонта. дӯстон тирезаву дароз часпондагӣ ҳастае ки обсветчам ҳастае, хай ремонтча хитон мекунен. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш қоидави аст. дар наздикиш мактаб, масҷид, дар наздикиш боғчаам ҳастае ки фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мекунем, гуфтагаи муомилаам дорад. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, кадометон агар харидор бошад метавонед ки дига маълумотша занг зада гирем. чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ навбати мо дӯстон дар шаҳри Душанбе дар фирдавсӣ дар райони Гулбута қарор дорад ки обши 3 сотиқ заминае ки бо фундаментошам рехтагия, як дар хона ва калидорушкати рехтага ҳастае ки обсветаш пастяни ҳастае ки се тарафаш маҳкаме. бардони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад ки проектҳои хонаш уҷои тайёре, фақат меинам мевардоренша хонатона мекунен. дӯстон, кадоме ки харидори аниқай, гуфтага наличи сум дорад, бо 115 000 савдо ҳам мекунем, гуфтага марҳамат, метавонед дига маълумотша занг зада гирен. агар шумо замини фурӯшӣ ки хона, квартира, мошин, чизе ки барои реклама дорем, бардони азиз, метавонед ки дар WhatsApp ё ки дар имо рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки дӯстон дар ноҳияи Файзобод қарор дорад ки дар D8 ҳастае. бардони азиз, аниқтар маълумотша бо телефон мегирем ки дута хонаи временка кардага ки бе ремонта, бе коробка. дӯстон, обши 6 сотиқ заминае ки обсветаш ҳастае. дар инҷа уже ҳамсоё зиндагӣ карданд. дар қарабиш гуфтага ки боғча, масҷид, мағоза, медпункт, ҳамин хел чизо ҳамаш ҳастае. гуфта дар наздикиш 100% гарантияш катияе.
фурӯхта мешавад бо нархи 80000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. Кадоми харидори аниқа дар ҳамин рақамҳо занг занан гуфтага дигар маълумоти параша метиҳем. Агар ки телефон куштагӣ боша гуфтага дар номеро смс нависанд, мо ҳатман барошон ҷавоб метиҳем гуфта соҳибшон. марҳамат дӯстон, метавонем ки дигар маълумотша гирем. шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар пеши диагностика дӯстони азиз, яъне ки бар ин диагностикада қарор дорад ки якхонага квартира астай. дар якум ошхона қарор дорад ки 24 квадратни метр обсвет дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидави аст ки барои ҳам зиндагӣ ҳамаи шароитош муҳайё кардага ремонтшам беҳтарин дӯстони азиз ки хай дигар маълумоти парашам мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 220000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, яъне ки муомилаи хубам дорад. хоҳиш кардагам ки беҳуда занг назананд, квартира иваз намешавад, тоқа фурӯхта мешавад гуфтага сум дар корае. кадомтон агар харидор бошед метавонем ки дар ҳамин рақамҳошон занг назанед ё ки дигар маълумоти параша гирем. дӯстон лайкотон амонем дӯстони азиз, лайкотон дареғ надорад, видеонавори моро падлиса кунед дар ин мотон чӣ хонаи замини квартира ки дар дар комментар нависен ва сабр кунем, мо албатта мемонем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ замине аст ки дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки дар кӯчаи Шараф 334 гуфтага қараболо, яъне ки наздикии чойхонаи кишмиш. ҳамин хел маълумот. як сотиқ замине ки як дар хона дорад ки временка барои зиндагӣ кардан мешавад ки обсвет шам аст, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, гирдаш маҳкам, якта калидор ва пешода навесам дорад. бадони аст ки обсвети шаҳриам ҳаста ки ва дар берунша бо ҳуҷҷатхона канализатсия ҳаста гуфтага ки барои зиндагӣ кардан 100% тайёр аст. дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 106000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки одамои харидори аниқ бошанд дӯстони азиз, хона дар шаҳри Душанбе. кадомтон агар харидор бошанд дар рақамҳошон дар поини видео метавонед дигар маълумоти параша гирем. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. ҳаштум замини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз дар Душанбе қарор дорад ки дар исмоили сомони район. ҳамин хел маълумот гуфтаганд ки деҳаи ҷангалак назди кӯли Душанбе гуфтаганд. ҳамин хел маълумот, яъне ки озери варзода қариба гуфтага. бардони азиз хай намедонам ҳамин хел маълумот роӣ кардаганд. 8 сотиқ замине ки якта хонаи временкам дорад. бардони азиз ки дар инҷа обсветчам ҳаста гуфтага ки дар инҷа бо одамо зиндагӣ кардесиянд. хай гирдаш ки ҳуяй хай дигар маълумотшам мегирен. ҳуҷҷатҳои замин қати хона 100% тайёр гуфтага бе ягон камудия. фурӯхта мешавад бо нархи 110000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. ҷои природаи зур гуфтага, ҷои дамгирӣ, ҷои боду ҳавои тоза гуфтага ки бе ягон камбудӣ. рақамҳошон дар поини видео дӯстони азиз, агар кадомтон харидор бошанд метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстон хонаи замине аст ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар Шоҳмансур ки 6 сотиқ замине ки 4 дар хона дорад ки якта калидор, ошхона, ҳуҷҷатхона, обсвет шам аст ки якта хонаш ремонт дорад ки дигарош небардонад. якташ барои зиндагӣ кардан тайёр ки дигарош фундаментош ва қати чош рехтага аст. хай дигар маълумотша мегирем ки кухни, ҳуҷҷатхона ҳамаш қоида душевой, кабина ҳамин хелам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 130000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мекунем гуфтага, яъне ки ҷошам ҷои соза гуфтага, ҳамсои ҳама зиндагӣ кардесиянд 100%. кадомтон агар харидор бошен дар ин рақамҳошон муроҷиат кунед, метавонед дигар маълумоти 100%ша ихчон гирем. даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе дар гифпразем кадом точкаша нагуфтем дӯстон, дар гифпразем гуфтем маълумот. духонага квартира ҳастай ки дар сеюм ошхона қарор дорад. 48 квадратни метр обсвет ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, ҳамаш қоидаве ки ремонтчам беҳтарин кардага ки барои зиндагӣ 100% медарои фақат зиндагӣ мекунем гуфтага соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 25000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. дар қарибеш мағоза, маҳҷид ҳамин хел чиём аст дӯстони азиз. агар харидани бошед ё ки маҳқул бошад, ягон маълумоти дар кор бошад, дар рақамҳошон муроҷиат кунед, маълумоти пурраша гирен. лайкотон амонед то охирш тамошо кунед ва квартира ва хонаҳо бо далши ҳастай.
11 خانه فروشی. خانه فروشی زمینی بردون عزیز در شهر بختر قرار دارد در قرغون تپه کوچه بهار که یک سوتیق زمینه که یک در خانه دارد که خانه ورمینگا برای زندگی کردن هسته که آب سویدش هسته، آشخانه، حاجتخانه، حمام در نزدیکیش بازار دوستان عزیز و وокزال هم قریب است که پیش خانه کتم جویباری آب هم هسته. нархаш 30,000 сомония. хай кадом метавонед нагон вариант дошта бошен ки харидани бошен. маълумоти бештараш бадбини азиз ай ҳамин рақамошо занг зада гирен. чи саволе ки дар курай занг зане хитон пурсен. 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшӣ навбатӣ бардони азиз дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон 2 кӯчаи Маҳсун гуфтагия ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки якхонага квартирае дар 12 ошуна қарор дорад ки 50 квадрати метр мешавад ки хоҳенагарам дукорматага карда мешавад ки беҳтарин ремонт дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин наёфта ки шаҳр нест ҳамаша хай фаҳмонем. хитон зудстон агар харидор бошен дигар маълумотша мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 232,000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқай беҳуда занг назанам уфтагияе. агар кадоме ки харидори аниқ бошад квартира бинен ай пеш бинен бо савдо ҳам мешавад уфтагияи соҳибшон. рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештараша занг зада хитон гирен. 13 хонаи фурӯшӣ. 13 хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз хонаи заминӣ аст ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар тарафҳои дарёбод дӯстони азиз ки ай гипразем 7 километр усул мешавад, ай корвон 8 километр ки обши 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона дорад ки об свечам ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳастай ки дар дурuni хона об ҳастай ва качалкаи обам пайваст карда ки об ай таи замин ҳастай. срочно фурӯхтан гирча маҳкама дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъминай. нархаш 150,000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. кадоме ки харидори аниқ бошад бо муомилаи хубам мекунем уфтагияй. марҳамат агар кадом метавонед харидор бошад занг зада дигар маълумотша гирен. шумо хеле хонаи фурӯшитон ки замин, квартира, мошин чизе ки барои реклама дорем мардони азиз дар номерои WhatsApp дар номерои имо рой кунем. мо дар видеои оянда инами хе реклама мекунем. 14 хонаи фурӯшӣ. 14 хонаи фурӯшӣ навбатимо дӯстони азиз дар шаҳри Бухтар дар ноҳияи Сарбан ҳастай ки шаҳри Левакан мешавад. 8 сотиқ замине ки 4 дар хона фундаментош рехтагия ки хонара гирдуванаш полни маҳкама дарахтони мевадиҳанда дорад. даврозадагиаста фақат фундаменти холия ки хитон далша мевадорад ки дарахтони мевадиҳандаи навниҳолам шинондаги ҳастай ки дӯстон ошхона, ҳуҷҷатхона, калидоша ҳамаш проектош ҳастай. срочно фурӯхта ки нархаш шартнома яъне ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. агар кадом метавонед харидор бошед рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гирен. ин бо 14 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.